салом бинандагони азиз, мо айни ҳол дар хонаи иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Алиев Зайнулло қарор дорем ва мехостем таассурот ва хотироти эшонро дар бораи ҷанги бузурги ватанӣ пурсида бошем. азоб бидеҳ ва азобҳоро худо шом насад. хайма қариби Берлин рафтанда Алиев давай посмотри мегуфт. Ама немис кофтеса замина чӣ мекунад. Кадом шаҳреро гирифтай ҳамаро бурда плен када дула кучуда. Баъде ки мерем дуруш барамон чандин миллиона ама чиқрида пеш кард. ба зинда хоҳ гардон. Алиев Зайнулло 12 ноябри соли 1925 дар деҳаи Гулизиндони ноҳияи Кангурт таваллуд ёфтааст. Иштирокчии ҷанги бузурги ватанист. соли 1942 ба хизмати ҳарбӣ сафарбар шуда дар ҳайати фронтҳои Ленинград ва Беларусия ҷангида дар муҳорибаҳои озод кардани шаҳрҳои Ленинград, Калинин, Молдова, Венгрия, Руминия иштирок кардааст. эшон хотираҳои худро дар бораи ҷанги бузурги ватанӣ нақл карда чунин иброз доштанд. солҳои ҷанг барои так-таки мардуми Иттиҳоди Шӯравӣ душвор буда, миллионҳо нафар азизони худро аз даст додаанд. Мафсуд вақте ки дар ҷанг буд, борҳо тир хӯрдааст ва ӯро дар ҳолати беҳушӣ дарёфта ба бемористон бурданд. Зайнулло Алиев барои хизматҳои шоёнаш бо ордени ҷанги ватанӣ дараҷаи дуюм, медалҳо барои меҳнати шоён бахшида ба 40-солагии ғалаба, 60-солагии ғалаба ва дигар мукофотҳо қадрдонӣ шудааст. амсоли чунин мардони ҷасуру диловар аз ватани азизи мо ҳазорон нафари дигаранд, ки баъзеашон дар фирон ҷон додаанд. як ҷода ба фармони худо сарзадагӣ табобат надоштанд. Olamora ayda bridagi, poho ayda fakat amija. Para iskamış bu odamoy saat ayda avkod monda avkod odeş. Yakın diloçik. Kıdavru doğru şovda sapar var.